ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. имрӯз маротибаи 12-ум вохӯрӣ барои суперҷоми тоҷикистон миёни ду дастаи беҳтарини кишвар, чемпиони феълии Истиқлоли Душанбе ва соҳиби ҷоми мамлакат Равшани шаҳри Кӯлоб гузаронида мешавад. ин мусобиқа аз соли 2010 шурӯъ гардидааст ва ҳамасола дар остонаи баргузории мавсими нави футбол чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лиги олӣ доир мегардад. дар пешорои ин мусобиқа мо ба таърихи бозиҳо рӯй овардем. дар аввалин мусобиқа барои суперҷом дастаҳои вахши Қорғонтепа ва Истиқлоли Душанбе дар варзишгоҳи металлурги шаҳри Турсузода бо ҳам қувва оз буданд. ба ҳайси чемпиони соли 2009 вахш ва соҳиби ҷом Истиқлол ба ин мартаба расиданд. он бо пирӯзии футболбозони Истиқлол бо натиҷаи 2-0 анҷом ёфт. тӯбҳоро Дилшод Восиев дар дақиқаи 102 ва 107 ба самар расонид. аввалин ҷом насиби дастаи Истиқлоли Душанбе гардид. соли 2011 бори дигар ба ҳайси чемпион ва ғолиби ҷоми Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе бо соҳиби ҷои дуввуми мавсими соли 2010 Регри Тадаз барои суперҷом ба майдони бозӣ омаданд. дар вақти асосӣ дар мусобиқаи дуввум низ ғолиб муайян нагардид. боз ҳамон Дилшод Восиев дар дақиқаи 113 ягона тӯбро ба дарвоза зад. ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе доир шуда буд. дар оғози мавсими соли 2012 дар бозии ҷоми олии Тоҷикистон боз Истиқлоли Душанбе ба ҳайси чемпион ва Регри Тадаз соҳиби ҷом бо ҳам рӯбарӯ шуданд. ин навбат бозӣ дар варзишгоҳи шаҳри Ваҳдат гузаронида шуд. бори дигар футболбозони дастаи Истиқлол ба пирӯзӣ расиданд ва дар дақиқаи 37 Юсуф Рабиев ҳисобро боз кард. дар дақиқаи 85 бартарии Истиқлолро Иброҳим Рабимов дуболо сохт. аз ҷазои пеналти футболбозони дастаи Регри Тадаз тавассути голи Баҳодур Шарипов ба 2 голи Истиқлол бо ҳамин як гол ҷавоб гардониданд. Истиқлол маротибаи сеюм пай дар пай суперҷомро болои сар бардошт. дар мавсими соли 2012 чемпиони Тоҷикистон нав шуд. Равшани Кӯлоб тавонист аз ҳама пеш гузашта унвони чемпиониро ба даст оварад. ба ҳамин минвол дар соли 2013 барои ҷоми олии Тоҷикистон бо Регри Тадаз ки соҳиби ҷом гардида буд вориди рақобат гардид. агар дар ёд дошта бошед дар ҳайати он вақти Равшан беҳтарин легионерҳо аз Гана бозӣ мекарданд. дар натиҷа Равшани Кӯлоб бо натиҷаи 2-1 ғалаба карда ҷоми олиро рӯи сар бардошт. голҳоро аз дастаи Равшан Саламон Течи ва Тико ба самар расониданд. аз дастаи Регри Тадаз он вақт Сардорбек Эминови ӯзбекистонӣ аз худ нақш гузошт. соли 2013 бори дигар футболбозони шаҳри Кӯлоб дар чемпионати мамлакат ғолиб омаданд. акнун онҳо барои суперҷоми Тоҷикистон бо дастаи Истиқлол ки соҳиби ҷоми мамлакат гардида буд мубориза мебурданд. мутаассифона ин бозӣ ба яке аз бозиҳои на он қадар хуби Равшани Кӯлоб дар 2 соли охир маънидод мешавад. он бо пирӯзии калони Истиқлол ба анҷом расид. лаҳзаҳои ин бозиро тамошо мекунем. дар ин бозӣ албатта бартарии Истиқлол хеле зиёд буд ва аввалин шуда Девид Маутор дар дақиқаи 6 тавре ки мебинем ҳисобро боз кард. ҳоло бори дигар бубинед хатти дифоъ умед надошт ки аз ин дур зарба зада мешавад ва ҳамин зарба ҳам зада шуд ва дарвозабони дастаи Равшани Кӯлоб Рустам Ризоев аз он ғофил монд. дар ин рӯз дар дастаи Равшани Кӯлоб бо чунин ҳайат дар майдон буд. Рустам Ризоев, Содиқ Мусо, Ҳасан Рустамов, Далер Шомуродов, Бахтиёр Ҳасанов, Ҷамшед Исмоилов, Ҳикматулло Расулов, Муҳаммадҷон Ҳасан, Сайриддин Ғаффоров, Наврӯз Рустамов ва Саламон Течи. дар дақиқаи 25 бори дигар футболбозони дастаи Истиқлол тавонистанд бо голи Ҷалилов, Ромиш Ҷалилов ҳисобро бо дуболо кунанд. инҷо паси хуби дидем. Фатҳулло Фатҳуллоев хеле моҳирона буд ва Ромиш Ҷалилов футболбози ҷавони дастаи Истиқлоли Душанбе бо як зарбаи хеле хуб тӯбро вориди дарвоза кард. баъдан ҳуҷумҳои дастаи Равшан ҳам буданд. ҳоло Саломон Течиро мебинем ки як зарба зад ва Алишер Тӯйчиев тӯбро дошта гирифт. дар ҳайати дастаи Истиқлол бозигарони зерин буданд. ҳоло биёед ба голи задаи Дилшод Восиев таваҷҷӯҳ мекунем. бисёр моҳирона буд ва капитани дастаи Истиқлол тавонист ки голи аввалини худро дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 59 ба самар расонад ва Ризоев дар ин ҳолат моту маҳбуд шуд. дар ин бозӣ Алишер Тӯйчиев, Сиёвуш Асёров, да Силва инҷо бозӣ мекард аз Бразилия, Эраж Раҷабов, Аҳтам Назаров, Нуриддин Давронов,
Давид Маутор, Фатулло Фатуллоев, Хуршед Маҳмудов, Ромез Ҷалилов ва Дилшод Восиев дар майдон буданд. Дар як ҳуҷуми дигаре ки футболбозони дастаи Истиқлол сомон доданд, ба ҳамчунин Ҷаҳонгир Эргашев муяссар шуд ки голи чоруми дастаи Истиқлолро вориди тӯри дарвоза кунад. Ин ҳанӯз дақиқаи 77 буд ва дигар футболбозони дастаи Равшан муқобили Истиқлол бозии хуб нишон надоданд. Ин бозӣ дар ҳузури 18 000 тамошобин сурат гирифт ва бори дигар мебинем ки чӣ гуна Фатулло Фатуллоев бо Дилшод Восиев ин голе ки Эргашев зад барои ӯ ҳозиру нозир карданд ва касе набуд ки пеши роҳи ин тӯбро бигирад. Як голи дигарро футболбозони дастаи Истиқлол ба самар расониданд, аммо ин тӯб ба номи Шомуродов, Далер Шомуродов, муҳофизатгари дастаи Равшан номавист шуд. Ҳоло бори дигар ин ҳолатро бубинед ки чӣ гуна буд. Аҳтам Назаров, сипас Нуриддин Давронов, баъдан ин ҳуҷум хеле тӯлонӣ буд ва аз ин ҷо Давронов хеле хуб бозингари ҳамлагарро хуб дарк кард, Ҷалиловро, ва дар ин ҷо тавре мебинем Шомуродов тӯбро вориди дарвоза кард. ҳоло ки ин ҷо ҳам Ҷаҳонгир Эргашев метавонист ки ин тӯбро ба номи худаш ҳам сабт намояд. дар натиҷа вохӯрӣ бо ҳисоби 5-0 ба нафъи футболбозони дастаи Истиқлол ҷамъбаст шуд ва дар ин рӯз президенти Федератсияи футболи ҷаҳонӣ Ҷозеф Блаттер дар Тоҷикистон ҳузур дошт ва дар ин мусобиқа дар рафти супурдани медалҳо иштирок кард ва ҷомро ба капитани дастаи Истиқлол Дилшод Восиев супурид. дастрас кардани наворҳои бозии суперҷоми Тоҷикистон аз ин минбаъд осонтар шуд ва хушбахтона чунин наворҳоро мо аз бойгон пайдо карда тавонистем. дар оғози мавсими соли 2015 барои суперҷоми Тоҷикистон чемпион ва барандаи ҷоми мамлакат дастаи Истиқлол ва Хайри Ваҳдат дурандаи медалҳои нуқраи чемпионат ба ҳамдидор анҷом доданд. 5 апрел соли 2015 буд. бори аввал ғолиби суперҷом аз зарбаҳои пеналти баъди бозӣ муайян гардид. ҳамон вақт шарҳи мо чунин сурат гирифта буд. пеш аз ҳама ба эълон ё рекламаи радиои ховар ки як нав пешгӯӣ барои ин бозӣ буд таваҷҷӯҳ карда, баъдан ба шарҳи ин бозӣ рӯй меорем. варзишгоҳи марказии пойтахт, ҷоми олии футболи Тоҷикистон, Истиқлол, Душанбе, Хайр Ваҳдат токунун ягон дастаи кишвар чемпиони секретари мамлакат Истиқлолро дар соли 2014 ва 2015 мағлуб накардааст. Хайри Ваҳдат аз қабили дастаҳоест ки метавонад ҳамаро дар ҳайрат гузорад. он тавре ки пешгӯӣ шуд, бозӣ ҳамон тавр ҷараён гирифт. Хайри Ваҳдат аз оғози бозӣ ба хатти дифоъ аҳамияти бештар дода ҳамлагарони Истиқлолро намегузошт ки ба сӯи дарвоза зарбаи аниқу нишонрас зананд. дарвозабони дастаи Хайр Миралӣ Муродов қаҳрамони ин бозӣ буд. маҳз ҳунарнамоии ин дарвозабон ба футболбозони Истиқлол ки дар мусобиқаҳои имсола ба дарвозаи ҳарифонашон на камтар аз 4 тӯб заданд, нагузошт ки Хайрро ба шикаст рӯбарӯ кунанд. имсол аллакай Хайр дар ҳамин майдон дар бозии ниҳоӣ барои ҷоми Федератсияи футбол аз Истиқлол бо натиҷаи 5-1 мағлуб шуда буд. шояд набудани сармураббии дастаи Истиқлол Мубин Эргашев ки барои таҳсил ба Испания сафар кардааст ва капитани даста Дилшод Восиев ки лат бардоштааст, ба ҳунарнамоии дастаи Истиқлол таъсир карда буд. бозии истиқлолиҳо мисли пешин ҳадафрас намешуд. лаҳзаҳои голзанӣ буданд. Бледа аввал метавонист ҳисобро кушояд, сипас зарбаи сахти Хуршед Маҳмудов дар дақиқаи 10 ба сутуни дарвоза бархӯрд. зарбаи Фатҳулло Фатҳуллоевро Миралӣ Муродов баргардонд. хулас то дақиқаи 40 ба соҳибони майдон дастаи Истиқлол муваффақ нашуд ки бартарии худро бо гол анҷом диҳанд. ниҳоят дар дақиқаи 40 баъди паси хуби Бледа Родригес Хуршед Маҳмудов бо зарбаи сахт ҳисобро боз кард. 4 дақиқа пас ба Фатҳулло Фатҳуллоев муваффақ шуд ки сари роҳи худи муҳофизатгаронро фирефта голи дуввуми дастаи Истиқлолро ба самар расонад.
хайр дар нимаи аввал танҳо як маротиба ҳамлаи хатарноки худро ташкил карда тавонисту халос. қисми аввал бо ҳамин натиҷаи 2-0 ба нафъи Истиқлол ба поён расид. дар қисми дуввум футболбозони хайр маҷрои бозии худро тағйир доданд. акнун футболбозони ин дастаро бештар дар хати ҳуҷум дидан мумкин буд. Меҳроҷиддин Музаффаров дар танҳоӣ барои хати муҳофизати Истиқлол мушкилӣ эҷод мекард. дақиқаи 69 аввалин зарбаи пурхатар ба сӯи дарвозаи Николас Тоши. Меҳроҷиддин Музаффаров ҳисобро тағйир дод. ин бозингари ҷавоне ки бо сабабҳои норӯшан аз ҳайати дастаи мунтахаби то 19-солаи мамлакат берун шуда буд, дар назди мухлисони дастаи хайр қаҳрамонӣ мекард. баъди 18 дақиқаи дигар Меҳроҷиддин Музаффаров бори дигар бо зарбаи гулуламонанди худ дарвозаи Истиқлолро нишон гирифта ва ин зарбаш ҳам бо гол ҷамъбаст шуд. натиҷаи мусовӣ ки ягон нафар мухлис ва коршиноси соҳаи футбол дар Тоҷикистон пешгӯӣ накарда буд ба амал омад. бо иваз кардани бозингарон мураббиёни ҳарду даста дар ҳунарнамоии дастаҳо дигаргунӣ ворид карданд, аммо дар қисми дуввум ва ду қисми иловагӣ ҳисоб тағйир наёфт ва сардовари ин вохӯрӣ Насрулло Кабиров барои муайян кардани ғолиб силсилаи зарбаҳои 11 метраро таъин кард. Нуриддин Давронов, Баҳодур Шарипов, Парвиз Умарбоев, Меҳроҷиддин Музаффаров, Фатҳулло Фатҳуллоев, Муҳсин Парпиев ва Умед Шарипов дар задани зарбаҳо ҳамтон надоштанд. аммо Бледа Родригес аз Истиқлол, Акмал Сабуров ва Далер Шарипов аз дастаи хайр ба ҳадаф нарасиданд. Акмал Сабуров ва Далер Шарипов аз бозингароне ҳастанд ки малакаю маҳораташон аз дигарон болотар аст, аммо хато карданд. ҳамин тавр дар задани силсилаи 11 метраҳо Истиқлол бо натиҷаи 6-5 ғалаба карда маротибаи панҷум соҳиби ҷоми олии Тоҷикистон гардид. ба ғолибон ва иштирокчони вохӯрӣ медалҳо тақдим шуданд. ёдрас мешавам ки аз соли 2010 инҷониб бозиҳо барои суперҷом гузаронида шуданд ва танҳо соли 2013 ба Равшани Кӯлоб муяссар шудааст ба Регари Тадас бо натиҷаи 2-1 ғалаба карда барандаи ҷоми олӣ шавад. дигар Истиқлол соли 2010 бар Вахш 2-0, соли 2011 ба Регари Тадас 1-0, як сол пас бо ҳамин даста бо ҳисоби 2-1 ва соли гузашта ба Равшани Кӯлоб бо нишондоди 5-0 пирӯз шудааст. расидем ба соли 2016. ин навбат ҳам Истиқлол бо соҳиби ҷои дуввуми чемпионати мамлакат барои суперҷом қувва озмуд. зеро ҷоми Тоҷикистонро низ Истиқлол ба даст овард. агар як сол пеш хайри ваҳдат ба Истиқлол муқобилати сахт карда бошад, пас хуҷанди хуҷанд ба ҳайси ноиби чемпион ҳамчунин рақобатро ба маъризи тамошо гузошт. ин бозӣ рӯзи 3 апрели соли 2016 дар варзишгоҳи металлурги шаҳри Турсунзода сурат гирифт ва дар дақиқаи 13 футболбозони дастаи Истиқлол тавассути голи Александр Каблаш ба сафи пеш баромаданд. Тоҳиров бошад, Фарҳод Тоҳиров дар дақиқаи 20 аз зарбаи пеналти ҳисобро баробар кард ва дере нагузашта боз футболбозони дастаи Истиқлоли Душанбе тавонистанд ки голҳои дигари худро ба самар расонанд. Эргашев дар дақиқаи 21 ва боз як бори дигар Александр Каблаш дубли худро ба самар расонид. дар ҳоле ки дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 73 Дилшодҷон Каримов ҳам як голро зад ва бозӣ бо ҳисоби 3-2 ба поён расид ва Истиқлол боз соҳиби ҷоми Тоҷикистон гардид. ин ҳам голи Дилшодҷон аст ки мо шумо дидем. дар натиҷа дӯстони гиромӣ инҷо дар ҳавои ниҳоят на он қадар хуб ин бозӣ сурат гирифт ва ба дастаи Истиқлол боз ҷоми Тоҷикистон, суперҷоми Тоҷикистон супорида шуд. Истиқлоли Душанбе пай дар пай 3 соли охир ба ҳайси соҳиби унвони чемпионӣ ва соҳиби ҷоми Тоҷикистон ба бозии суперҷом меояд. соли 2017 боз соҳиби ҷои дуввум ин дафъа ҳосилоти фарқхор барои ин ҷомро соҳиб шудан ба варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор омад. бозии ҳосилот нисбат ба он дастаҳое ки аз ҷои дуввум ба Истиқлол барои суперҷом бозӣ карда буданд фарқкунанда буд. як спектакли нонавиштаеро манзури 14 000 тамошобинон гардониданд. вохӯрӣ дар варзишгоҳи Ҳисор бо ҳузури тавре гуфтем 14 000 тамошобин доир гардид ва 4 марти соли 2017 буд. дар ин вохӯрӣ дастаи ҳосилот ки аслан қисми зиёди бозигаронаш аз дастаи Равшани Кӯлоб ба ин даста омада буданд, бозии хуб нишон доданд ва бозие нишон доданд ки дар ҳақиқат арзишаш ситоиши хеле зиёд аст. дар дақиқаи 8 футболбозони дастаи ҳосилот тавонистанд бо голи задаи Хайрулло Азизов ба сафи пеш бароянд. ӯ
таҳти рақами 8 бозӣ мекард ва дар дақиқаи 8 футболбозони дастаи ҳосилотро ба сафи пеш баровард. сипас ҳуҷумҳо дар қисми аввал хеле зиёд буданд. истиқлол ҳам имконият дошт ки ҳисобро баробар кунад, вале дар ин рӯз Рустам Ризоев ки дастаи ҳосилотро дарвозаашро ҳимоя мекард, аз голҳои ниҳоят ё ки зарбаҳои ниҳоят душвор ҳимоя мекард ва сейфҳои олӣ анҷом медод. дар ҳамин рӯз дар ҳайати дастаи ҳосилот Рустам Ризоев, Сафаралӣ Каримов, Содиқ Мусо, Хайрулло Азизов, Ойбек Абдуғафоров, Ҳасан Рустамов, Иброҳим Рабимов, Муҳаммадҷони Ҳасан, Абдурасул Раҳмонов, Шодибек Ғафоров ва Агбле Ҷонс бозӣ мекарданд. ва маҳз Агбле Ҷонс дар дақиқаи 29 тавре дидем футболбозони дастаи ҳосилотро бартарияшро дуболо кард ва ин далели он буд ки акнун футболбозони дастаи ҳосилот метавонанд соҳиби ҷоми суперҷоми Тоҷикистон шаванд. аммо як ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол дар дақиқаи 87 бо зарбаи Димитрий Барков хати дарвозаи дастаи ҳосилотро рахна кард ва ҳисоб 1-2 шуд. дар натиҷа ҳосилот бо пирӯзии 1-2 аввалин суперҷоми Тоҷикистонро ба даст овард. мухлисон хеле зиёд буданд. шодии нишоташон ҳамто надошт. дар ҳайати дастаи Истиқлол он рӯз Никола Стошич, Артем Барановский, Ахтам Назаров, Соҳиб Субонқулов, Давид Маутор, Нуриддин Давронов, Фатулло Фатуллоев, Амирбек Ҷӯрабоев, Димитрий Барков, Дилшод Восиев ва Ҷаҳонгир Эргашев ҳузур доштанд. соли 2017 Истиқлол танҳо чемпион гардиду соҳиби ҷом шуда натавонист. Хуҷанд дар вохӯрии ниҳоӣ барои ҷоми Тоҷикистон Истиқлолро бо натиҷаи 2-0 шикаст дод. гумон мерафт ки дар бозӣ барои суперҷоми Тоҷикистон ин навбат футболбозони соҳили сир метавонанд бар Истиқлол пирӯзӣ ба даст оваранд. баъди қисми аввал ҳама ба ин боварӣ дошт. Хуҷанд бо натиҷаи 2-0 дар сафи пеш қарор дошт. бозӣ барои дарёфти ҷоми олии Тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор миёни дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд аз нафасҳои аввалин ҷолибу диданӣ сурат гирифт. талоши бозингарони Хуҷанд дар қисми аввали дидор самараи дилхоҳ ба бор овард. ҳамин буд ки дар дақиқаи 17 бозӣ Фирдавс Чақалов ҳисоби дидорро кушод. дери нагузашта легионери африқоии дастаи Хуҷанд Агбле Ҷонс голи дуюмро таслими дарвозаи Николас Стосич намуда тимашро бартарӣ дод. аммо баъд аз сар додани 2 гол ҳам шогирдони Муҳсин Муҳаммадиев дилсар нашуда муборизаро барои пирӯзӣ идома доданд. дар дақиқаҳои иловагии қисми аввали дидор бозингари Хуҷанд Фирдавс Чақалов ғайри чашмдошт тӯбро ба дарвозаи тими худ ворид сохт. дар нимаи дуюми дидор бозингарони Истиқлол бештар ташаббусро ба даст гирифтанд ва зуд ҳамлаҳо созмон доданд ки дар як ҳолат ҳамлагари ҷадиди дастаи Истиқлол Николай Зенков бо зарбаи сар голи чаҳоруми ин дидорро ба ҳадаф расониду таносубро баробар сохт. бо ҳисоби 2-2 вақти асосии бозӣ ба поён расид. баъд аз ин довари марказ 2 қисми иловагӣ таъин кард. аз имконияти ба амаломада бозингарони Истиқлол беҳтару хубтар истифода намуда голи тақдирсози ин дидорро ба самар расониданд. Нозим Бобоҷонов муаллифи ин голи ғалабаовар гардид. ҳамин тариқ дастаи Истиқлоли Душанбе маротибаи 7 барандаи суперҷоми Тоҷикистон мегардад. дастаи Истиқлоли Душанбе мартабаи унвони чемпионии ҷомро аз нав ба худ баргардонид ва ба бозии суперҷом ин навбат бо дастаи Хуҷанд вориди рақобат шуд. бозии дастаҳо нисбат ба бозии суперҷоми соли гузашта тафовут доштанд. истиқлолиҳо ба осонӣ бо натиҷаи 3-0 пирӯз омаданд. бозии байни дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд барои суперҷоми Тоҷикистон 29 март дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор гардид ва дар ин рӯз Истиқлол чунин ҳайат дошт: Никола Стошич, Искандар Ҷалилов, Алексей Ларин, Ҷалил Кимсанов, Искандар Ҷалилов, Ахтам Насаров, Михайло Сакич, Алишер Ҷалилов, Фатулло Фатуллоев, Комрон Турсунов, Амирбек Ҷӯрабоев ва Руслан Кароян. ва ин дӯстони гиромӣ, дар аввалин ҳуҷуме ки Истиқлол дошт қоидаи бозӣ вайрон шуд ва Руслан Кароян дар дақиқаи 38 аз зарбаи пеналти ҳисобро боз кард. ин яке аз бозингарони хуби дастаи Истиқлол буд, аз легионерҳое ки дар ҳамин мавсим
ба дастаи Истиқлол пайваст. ба ин нигоҳ накарда ки борони хеле зиёд буд, дар варзишгоҳ мухлисон хеле сершумор буданд ва фикр мекунам ки дар бозиҳои ҷоми Тоҷикистон ва ҳам суперҷоми Тоҷикистон боз ҳам мухлисони зиёде ҳозир хоҳанд шуд. Дақиқаи 50-ум аст ва боз футболбозони дастаи Истиқлол ҳуҷум мекунанд ва ин навбат боз Руслан Кориян тавонист ки голи дуюми худро дар ин вохӯрӣ ба самар расонад. ҳоло бори дигар такрори ин ҳолатро хоҳем дид. инҷо хеле хуб Алишер Ҷалилов паси хубе партофт, аммо Давид Купатадзе дарвозабони дастаи Хуҷанд натавонист пеши ин зарбаро бигирад ва аз зери пояш тӯб моили дарвоза шуд. футболбозони дастаи Хуҷанд мисли он ки дар ин вохӯрӣ гӯё ки аллакай бой дода буданд, коре карда натавонистанд ва зарбаҳояшон ҳам хато мерафт. аз ҷумла ҳоло мо инҷо дидем ки дар ҳайати ин даста кадом бозигарон ҳастанд ва футболбозони дастаи Истиқлол бошанд. дар поёни ин вохӯрӣ боз як голи дигарро заданд. ин маҳз Шаҳром Самиев аст ки ҳоло дар хориҷи кишвар бозӣ мекунаду дар ин рӯз яке аз голҳои намоёни худро дар суперҷоми Тоҷикистон ба самар расонид. ҳоло бори дигар инҷо мову шумо хуб мебинем. Комрон Турсунов аст. Комрон Турсунов аз хати мудофиа хеле тез гузашт бо суръати баланд ва танҳо ёфт Шаҳром Самиевро. дар натиҷа ин се гол ба Истиқлол боз як ҷоми олиро овард ки ҳоло мову шумо мебинем. инҷо ҷоми олӣ ба футболбозони дастаи Истиқлол супорида мешавад. Фатҳуллоев ин тӯбро болои сар мебардорад. ниҳоят охирин рақобат барои суперҷом дар соли 2020 боз бо ширкати Истиқлол ва витсе-чемпиони Тоҷикистон Хуҷанд сурат гирифт. Истиқлол дар радифи бозиҳои суперҷоми Тоҷикистон 4 маротиба ба дидори ҳам рафтанд бо Хуҷанд ки ягон маротиба ба хуҷандиҳо муяссар нашудааст ки Истиқлолро мағлуб намоянд. соли 2020 ҳам истисно нест. дар суперҷоми Тоҷикистони соли 2020 дарвозабони дастаи Истиқлоли Душанбе дигар шуд. Стошич аз даста рафт ва ба ҷои ӯ Рустам Ятимов омад. дигар бозингарон ҳам инҷо буданд. бозингари дигари беҳтарине ки дар ин сол дар ин мавсим дурахшид ин Марко Милич буд ки ба дастаи Истиқлол омада буд. дар ин вохӯрӣ бо дастаи Хуҷанд футболбозони дастаи Истиқлол боз як бори дигар бартарии худро нисбат ба Хуҷанд нишон доданд. дар ин вохӯрӣ голи аз ҳама тезтарин ба дарвозаи дастаи Истиқлол зада шуд ва футболбозони дастаи Хуҷанд як ҳуҷуми хеле хафтноки худро дар дақиқаи дуюм ба иҷро расониданд ва Санҷар Рихсибоев бозингари ӯзбектабори ин даста ҳисобро боз кард ва ҳисоби 0-1 умедро ба он мебаст ки имсол дастаи Хуҷанд метавонад ки дар муқобили Истиқлол боз бозии зебо нишон диҳад. вале инро мо танҳо дар қисми аввал дидему халос. дар қисми дуввум аллакай футболбозони дастаи Истиқлол ба худ омаданд ва тавонистанд ки дар ҳамин маврид инҷо Никола Лазаревичро нишон доданд ки дастаи Истиқлолро ба ин бозиҳо оварда буд. дар натиҷа дар дақиқаи 78 ба Манучер Ҷалилов муяссар шуд ки ҳисобро баробар кунад. ин ҳолатро бубинед чӣ қадар футболбозони дастаи хати муҳофизати Хуҷанд дар ин ҷо қарор доштанд, вале Эҳсони Панҷшанбе хеле хуб кор кард ва баъдан ин ҳуҷум дар мавриди дигар бо голи Манучер Ҷалилов ки ҳоло бубинед аз байни муҳофизатгарони зиёде зада шуд. умуман муҳофизатгарони дастаи Хуҷанд дар ин бозӣ ба иштибоҳҳои зиёд роҳ дода буданд ва инро баръало мову шумо мебинем. баъд ин бозӣ чун бо ҳисоби 1-1 дар ин лаҳзаҳо идома дошт, Муҳаммадҷон Раҳимов дар дақиқаи 82 голи пирӯзиоварро зад. ӯ ҳам дар ҳамин мавриде ки мебинем хатои муҳофизатгарони дастаи Хуҷандро бо самар истифода бурд. дар он вақт дар ҳайати дастаи Хуҷанд ҳам бозингарони нав хеле зиёд буданд. Маъмур Икромов дар дарвоза, Манучер Сафаров, Комрони Мирзонажод, Бахтиёр Чориев, Дилшод Бозоров, Оибек Абдуғафоров, Хуршед Бекназаров,
Сироҷ Ҳамроев ва Фирдавс Чақалов бо Санҷар Рихсибоев буданд. Фатулло Фатуллоев ҳам дар ин даста бозӣ мекард. Аз дастаи Истиқлол ба Хуҷанд гузашта буд. Абдулмумин Забиров аз бозигарони дигаре буд ки дар аз ин даста дар ин рӯз ҳунарнамоӣ кард. ба ҳар навъ ҳоло Фатулло Фатуллоевро мебинем дар муқобили дастаи Истиқлол. ин ҳолате ки ҳоло ба вуҷуд омад метавонист бо гол анҷом ёбад, аммо Дилшод Бозоров ниҳоят зарбаи хато зад ва дар натиҷа бозӣ бо ҳисоби 2-1 бо пирӯзии дастаи Истиқлол ҷамъбаст шуд ва футболбозони ин даста соҳиби ҷоиза шуданд. Манучар Ҷалилов ба ҳайси беҳтарин бозигар шинохта шуд ва ин навбат Алишер Ҷалилов суперҷоми Тоҷикистонро болои сар бардошт. ба ҳамин тартиб Истиқлоли Душанбе 9 маротиба тавонистааст ки ин суперҷомро ба даст оварад. танҳо солҳои 2013 ва 2017 ки дидед, Равшани Кӯлоб ва Ҳосилоти Фархор суперҷоми Тоҷикистонро болои сар бардоштанд. ин навбат суперҷом насиби кадом даста мегардад? Мову шумо ҳоло интизор мешавем. То дидори дигар шоду пирӯз бошед. Хайр.